салом алейкум, мегзарем ба дарси дигарӣ ва дар ин ҷо мо бо ҳамроҳи шумо электродинамикаро сар мекунем, яъне қонунҳои электрикӣ ва мо ҳаст машқи 238-ин якум машқ аз ин дарс. Кадоме аз расмҳо қувваи электрии таъсири байни ҳамдигарии зарядҳои кӯ ва ду кӯро дурусттар тасвир мекунад? Агар зарядҳоро ба ҳам расонда, боз аз ҳам дур кунем. А-ро мебинем дар ин ҷо. Хуб, яъне ки ду кӯ зарядаш бисёр мебошад, бояд камтар ҳаракат кунад назар ба танҳо кӯ. Хуб, ин як заряд аст, дар ин ҷо бошад ду заряд аст ва ин ҷавоб турӣ намегирад. Дар ин ҷо бошад агар зарядҳои баробарро тасвир намуданд. Дар ин ҷо бояд бошад агар ин заряд бояд камтар аз ин заряд чӣ кунад, ҳаракат кунад ва дар ҷавоби С бошад агар ду кӯ камтар ҳаракат мекунад, баъд аз ҳамрасонӣ ва кӯ як бошад агар ё танҳо кӯ бисёртар ҳаракат мекунад. Аз ҳамин сабаб мо метавонем ки ин ҷавоби С-ро гирем. Дар ҷавоби Д бошад агар онҳо бо ҳам ҷазб мешаванд ва дар ин ҷо ҷавоби С-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 239. яъне ки бинед ки агар ду кӯ бошад, ду заряд бошад, агар заряди якумро бисёртар чӣ кор мекунад? Аз худ дур мекунад. Барои ки миқдори заряди ин зиёдтар аст аз ин заряде ки дар тарафи чап истода аст. Сақоҳои зарядноки дар расм тасвир ёфта пас аз таъсири мутақобила чӣ гуна рафтор мекунанд? Яъне ки агар заряди мусбат ва манфӣ бошад, агар онҳо он вақт чӣ мешаванд? Ҷазб мешаванд ва ҷавоби Д-ро дар ин ҷо мо интихоб мекунем. Машқи 240 ба нуқтаҳои 1, 2, 3, 4 майдони электростатикии зарядчаи мусбат зарядаи кӯ зарядчаи зарядаш манфиро ворид мекунанд. Дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии максималии зарядчаҳо мушоҳида мешавад? Яъне ки бинед ки дар нуқтаи 4. Хуб, дар ин ҷо заряди мусбат наздик аст ба чорум заряди манфӣ ва дар ин ҷо дар нуқтаи 4 аз ҳама ҷазбшавии максималиро мо чӣ кор мекунем? Мушоҳида мекунем ва дар ин ҷо низ ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 241. Ба нуқтаҳои 1, 2, 3, 4 майдони электростатикии зарядчаи мусбат заряди кӯ зарядчаи зарядаш манфиро ворид мекунад. Дар кадом нуқтаи майдон ҷазбшавии минималии зарядчаҳо мушоҳида мешавад? яъне ки минималӣ бинед ки дар ин ҷо ҷазбшавии минималӣ ҳаст ва дар нуқтаи 3-ву 2. яъне ки дар ду нуқта гӯем агар онҳо минималӣ ҷазб мешаванд, ва дар якҷоягӣ бошад агар ин дар нуқтаи 2 ҳаст. Ва ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. яъне ки ҳам заряди манфии ҷисми 2 аз 1 дур аст ва аз 3 низ дуртар аст, вале ки онҳо дар ин ҷо чӣ кор мекунанд? Аз ҳама ҷазбшавии минималиро дору мебошанд. 1-у 3 аз ҳамдигар дур мебошанд ва онҳо ба ин заряди кӯи мусбатдор чӣ кор мекунанд? Ҷазб мешаванд. ва ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳи шумо, яъне ки дуюмро чӣ кор мекунем? Дар ин ҷо интихоб мекунем. Б. Мегузарем ба машқи 242. дар машқи 242 оварда шудааст ки мебинем кадом модда ҷараёни электриро мегузаронад? Намакоб, чӯби хушк, резин, ҳаво. Мегузаронад, яъне ки ҳаво намегузаронад, резин низ намегузаронад, чӯби хушк намегузаронад, намакоб метавонад гузаронда. яъне ки электролит мешавад ва электролит чӣ кор карда метавонад? Ҷараёни электриро метавонад гузаронда. ҷавоби А-ро интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи 243. Кадом модда ҷараёни электриро намегузаронад? яъне ки гуфтем резин намегузаронад, чӯби тар мегузаронад, азбаски он тар аст, металл низ мегузаронад, об низ мегузаронад. Хуб, ва мегирем ҷавоби С-ро, яъне ки намегузаронад, ин резина ҳаст. Хуб, мегузарем ба машқи 244 ва дар ин ҷо ҳаст: аз қитъаи занҷири шиддати электрияш 12 вольт заряди электрикӣ ба чунин миқдор кулон мегузарад. Кори ҷараёни электриро дар ин қитъа муайян кунед. яъне ки агар мо корро муайян кунем, кор баробар аст ба шиддат зарби кӯ зарби заряд. Хуб, ва дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? 12 мемонем, яъне ки 12 вольт зарби 0.02 кулон мешавад ва
این میتیاد با ما چی رو میتیاد؟ این جهد رو میتیاد وقتی که ما ولت رو با کوهم ضرب کنیم و این میشود برابر 0.024 جول و جواب آ رو چیکار میکنیم انتخاب میکنیم بگذاریم با مشق 245 در رسم схемаи пайвастшавии конденсаторҳои C1 10 микрофарад ва C2 5 микрофарад нишон дода шудааст, ки ба манбаи шиддаташ доимӣ пайваст карда шудаанд. Гунҷоиши электрии умумии конденсаторҳоро ёбед. Бинед, ки агар конденсаторҳо бо чунин тарз агар пайваст бошанд, яъне ки ин тарзро тарзи пайвасти параллелӣ меноманд. Агар ба мо тарзи пайвасти параллелии конденсаторҳо дода шуда бошад, мо барои ёфтани ғунҷоиши электрии умумии конденсаторҳо танҳо ин пайвасти параллелии конденсаторҳоро чӣ кор мекунем? Ҷамъ мекунем. Яъне ки онҳоро ҷамъ мекунем ва ғунҷоиши умумии ин конденсаторҳоро меёбем. Яъне ки дар ин ҷо мешавад вақте ки параллел боштагар умумияш баробари C1 ҷамъи C2 мешавад ва 10 ҷамъи 5 ин мешавад 60 микрофарад ва воҳиди ғунҷоиши конденсатори электрии ин чӣ мебошад? Фарад мебошад. Хуб, ва дар ин ҷо ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Дар машқи 245 мегузарем ба машқи 246. Мактабача бояд батареяи конденсаторҳоеро созад, ки ғунҷоиши умумияш ба 12 пикофарад баробар бошад. Ӯ схемаи дар расм тасвирёфтаро истифода бурда конденсаторҳои C1 ва C2-ро интихоб намуд. Конденсатори чоруми интихобкардаи ӯ бояд чӣ қадар ғунҷоиш дошта бошад? Яъне ки бинед, ки умумияшон 12 ҳаст, яъне ки умумияшон 12 пикофарад бояд бошанд. Хуб, 12 пикофарад баробар мешавад ба C1, яъне ки дар ин ҷо низ чӣ аст? Параллелӣ ҳаст пайваст ва мо ҳамаи ин конденсаторҳоро чӣ кор мекунем? 2, 3 ва 4-ро низ ҷамъ мекунем. Бояд мо конденсатори чорумро ёбем. Ғунҷоиши конденсатори чорумро ёбем ва дар ин ҷо медонем, ки боз як бори дига менависем. Ғунҷоиши конденсаторҳои умумӣ дар шакли параллел мешавад баробар ба 12 пикофарад ва C1 ки мо мебошад конденсатори якум 2 пикофарад ҷамъ мекунем ба конденсатори дуюми сеюм ва инҳо ҳастанд баробари 4 пикофарадӣ ва ҷамъ мекунем ба конденсатори чорум. Аз ин ҷо мо ғунҷоиши конденсатори чорумро меёбем ва ин баробар мешавад 12 минуси ҳама инҳоро ҷамъ мекунем 18. Хуб, 12 минуси 10 мешавад ва 2 пикофарад кор мекунад? Мемонад ва мо ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Дар машқи 246 меравем ба машқи 247. Талаба барои сохтани батарея 5 конденсатори якхелаи параллел пайвастшударо истифода бурд, то ки ғунҷоиши электрикии умумии онҳо ба 200 микрофарад баробар бошад. Ӯ конденсаторҳои ғунҷоиши электрикияшон чӣ қадарро истифода намуд? Яъне ки дар ин ҷо низ чӣ аст? Конденсаторҳо ба мо параллелӣ пайваст шудаанд. Яъне ки машқи 247 ва умумии ғунҷоиши онҳо ба 200 микрофарад баробар мебошад. Бояд мо чиро ёбем? 5 конденсатор дода шудааст ва 5 конденсатор ин баробар аст. Бояд мо ин конденсаторҳоро ёбем, ки чӣ қадар ғунҷоиш доранд ва онҳо бошанд агар якхела ҳастанд ва ҳамаи онҳо ки якхела бошанд, мо 5-ро менависем ва як конденсаторро менависем. Хуб, ин ҳаст конденсатори 1, 2, 3, 4 ва 5. Ва аз ин ҷо агар C онҳоро умумияшонро ёбем, ҳар як конденсатор мешавад баробари чанд? 40 микрофарад. Хуб, 40 микрофарад мешавад. Яъне ки ҳамаи ин конденсаторҳо якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум ба 40 микрофарадӣ ғунҷоишашон баробар аст ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 248. Дар машқи 248 омадааст, ки
талаба конденсатори сеюмро дар занҷири электрӣ ба конденсаторҳои параллел пайваст мекунад. Ғунҷоиши электрикии умумии конденсаторҳо чӣ қадар мешавад? Яъне ки бинед ки дар ин ҷо боз низ чӣ гуна пайваст мекунад? Боз параллелӣ пайваст мекунад. Яъне ки конденсатори сеюмро мегирему, чӣ кор мекунем? Параллели агар пайваст кунем, агар дар ин ҷо биёед пайваст мекунем ва дар ин ҷо низ конденсатор пайдо мешавад. Хуб, дар ин ҷо низ конденсатор ҳаст. Ин ба мо конденсатори C2, дар ин ҷо ҳаст C3 ва дар ин ҷо ҳаст C1. хуб, мо медонем ки агар конденсаторҳо параллелӣ бошанд, агар барои ғунҷоиши электрикии умумии конденсаторҳоро ёфтан, мо танҳо онҳоро чӣ кор мекунем? Ҷамъ мекунем. 2 ва ҷамъи 3, яъне ки дар вақти параллелӣ бошанд. Агар мо инро ҷамъ кардем, ин мешавад C1 10, ҷамъи C2 10 ва ҷамъи C3 20. Ва ин мешавад 40 микрофарад. 40 микрофарад мешавад ва ҷавоби C-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Ҷавоби C-ро интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи дигар. Озимо тоза кунем нускаро ва мегузарем ба машқи 249. Хуб, дар машқи 249 омадааст ки батареяи ду конденсатори параллел пайвастшудаи ғунҷоиши электрикияшон C1 20 микрофарад ва C2 40 микрофарад дорад. Ғунҷоиши электрикии умумии конденсаторҳо чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳам параллел онҳо пайваст шудаанд. Барои C умумиро ёфтан дар машқи 249 мо чӣ кор мекунем? Умумӣ аст. Ин баробар мешавад ба C1 ҷамъи C2 ва 20 ҷамъи 40 ин мешавад 60 микрофарад. Хуб, ва 60 микрофарадро аз ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 249. Мегузарем ба машқи 250. Агар талаба конденсаторҳои дуюмро аз занҷир ҷудо кунад, ғунҷоиши электрикии умумии конденсаторҳо чӣ қадар мешавад? Яъне ки дар ин ҷо низ чӣ гуна аст? Параллел мебошад ва бояд мо аз занҷир дуюм конденсаторро чӣ кор кунем? Ҷудо кунем. Дуюм конденсатор ин аст ва баъд аз ҷудо кардан ба мо мемонад ин тарзи конденсаторҳо. Хуб, ин тарзи конденсаторҳо мемонад. Дар ин ҷо C3 мешавад ва дар ин ҷо C1. Ва ғунҷоиши электрикии умумии онҳо мешавад C1 ҷамъи C3 аз конденсатори 3 10 ҷамъи 10 ин мешавад 20 микрофарад. хуб, 20 микрофарад мешавад ва мо ҷавоби B-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 251. ҳангоми сохтани батарея аз се конденсатори параллел пайвастшудаи ғунҷоиши электрикии ҳар кадомаш 30 микрофарад истифода бурданд. Ғунҷоиши электрикии умумии батареяро ёбед. Яъне ки ба мо се конденсатори параллел дода шудааст ки ғунҷоиши онҳо чӣ аст? Ҳар яки онҳо 30 микрофарад мебошад ва бояд мо ғунҷоиши электрикии умумии онҳоро ёбем ва мешавад C1 ҷамъи C2 ҷамъи C3. аз сабабе ки онҳо ҳар кадомашон як хел ҳастанд, яъне ки 30 микрофарад бошанд, агар мешавад танҳо 30 зарби 3. Хуб, ва ин мешавад 90 микрофарад. 90 микрофарад мешавад ва дар ин ҷо бошад мо ҷавоби D-ро интихоб мекунем бо шумо. Мегузарем ба машқи 252. ҳангоми сохтани батарея аз се конденсатори параллел пайвастшудаи ғунҷоиши электрикии ҳар кадомаш 30 микрофарад истифода бурданд. хуб, мо 251 аст. Мегузарем ба машқи 252. Мебахшед. Агар талаба ба конденсаторҳои боз ду конденсатори дигар, хуб, ғунҷоиши электрикияшон 40 ва 60 микрофарад параллел пайваст кунад, ғунҷоиши умумии электрикии конденсаторҳо чӣ қадар мешавад? Яъне ки дар ин конденсаторҳое ки ҳастанд, боз мо чӣ кор мекунем? Ду конденсатори дигарро пайваст мекунем, 40 ва 60 микрофарадро. Яъне ки агар параллел бошад, агар танҳо аввал ғунҷоиши умумии дар расм будаи конденсаторҳоро меёбем дар расм буда. C умумии дар расм R чанд мешавад? 30 ҷамъи 10 40, 40 ҷамъи 10 50, 50 микрофарад мешавад. Хуб, боз мо параллелӣ чиро ду конденсатори дигар ҳамроҳ мекунем, 40 ва 60.
100 дар ин ҷо ҳаст. Агар ҷамъ кунем ма, хуб 100 ҷамъи 50 мешавад ва ин баробари чанд мешавад? 150 микрофарад. Дар якҷоягӣ онҳо метавонанд ғунҷоиши электрикии умумии 150 микрофарадро, ва ин ҷавоби А ҳаст. мегузарем ба машқи 253. ҳангоми ба манбаи ҷараён пайваст кардани нуқил аз масоҳати буриши арзии он дар 20 миллисекунд заряди электрикии 10 милликулон мегузарад. қувваи ҷараён дар нуқил чӣ қадар аст? Яъне ки формула дорем мо, И баробари қувваи ҷараён баробар аст ба Q тақсими T. Яъне ки заряд тақсими чӣ мешавад? Вақт мешавад. Ва дар ин ҷо бояд мо бигузорем ва қувваи ҷараёнро чӣ кор кунем? Ёбем. Дар ин ҷо ҳаст 10 милликулон, хуб, тақсим мешавад ба чанд? Ба 20 миллисекунд. Милли бо милли меравад ва мемонад кулон тақсими секунд. Кулон тақсими секунд ин амперро медиҳад. Ба 10 тақсим 20 ин 0.5 ампер мебошад. Ва дар 253 мисол мо ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 254. Агар қувваи ҷараён дар спирали плиткаи электрикии 0.7 ампер бошад, қувваи ҷараёнашон дар чанд вақт аз буриши арзии спирал заряди 7 кулон мегузарад? Хуб, бояд мо чиро ёбем? Вақтро ёбем аз ин ҷо. Вақтро ёбем. И ба мо дода шудааст. Q дар ин ҷо мешавад дар боло. Ва Q-и мо ҳаст 7 кулон. Хуб, ва ампер боштагар 0.7 ампер мебошад. Ва агар ба 10 зарб бизанем, 70 тақсими 7 мешавад ва ин мешавад 10 чӣ сония. Ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳии шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 255. дар машқи 255 агар аз буриши арзии муяки тафсониши лампаи фонусии кисагӣ дар Т баробари 0.1 секунд заряди чунин миқдор гузарад, қувваи ҷараёни электрикӣ дар лампа чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳамин формуларо истифода мебарем. Хуб, И баробар мешавад ба чанд? Q тақсими T. Хуб, мешавад 0.03 тақсими 0.1. хуб, ба 10 зарб кунем агар, ин мешавад 0.3 ампер. Хуб, ва ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳии шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 256. дар машқи 256 оварда шудааст. Агар қувваи ҷараёни электрикӣ дар лампаи фунуси кисагӣ ба чунин миқдор баробар бошад, аз буриши арзии муяки тафсониши лампа дар 0.1 секунд чӣ қадар заряд мегузарад? Яъне ки боз мо зарядро меёбем дар ин ҷо. якхела мисолҳо мебошанд. И зарби Т ин баробар мешавад ба 0.3. хуб, зарби 0.1. ва ин мешавад 0.03 кулон. Хуб, ва мо ҷавоби Д-ро бо ҳамроҳии шумо дар машқи 256 интихоб мекунем. Ва мегузарем ба машқи 257. дар рӯзии сими мисинро 3 маротиба кам кардан муқоимати электрикии сим чӣ гуна тағйир ёфт? Бинед ки агар сим чанд қадр дароз боштагар, ҳамқа муқоиматаш зиёд мешавад. Агар 3 маротиба кам кунад дар рӯзии симро, фарқ надорад аз сими мисин ё дигар намуди металлҳо, низ муқоимат 3 маротиба чӣ мешавад? Кам мешавад. ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Яъне ки агар чӣ қадар ки дар рӯзии сим калта бошад, ҳамин қадар муқоиматаш кам мешавад. мегузарем ба машқи 258. дар рӯзии сими алюминий 3 маротиба зиёд карданд. оё муқоимати электрикии сим тағйир меёбад? Бале. 3 маротиба зиёд мешавад. ва ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Яъне ки агар дар рӯзии симро зиёд кардан, муқоимати сим низ чӣ мешавад? Зиёд мешавад. ин дар теорияи мо ҳаст. Метавонед бинед барои чӣ вақте ки зиёд карданд муқоимат низ чӣ мешавад? Зиёд мешавад. мегузарем ба машқи 259. мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд моддаеро барои сохтани нуқили хуби ҷараёни электрик интихоб кунад. Кадом моддаро бояд интихоб кунад? барои сохтани нуқили хуби ҷараёни электрикӣ мо бояд аз ҳама муқоимати хосе ки кам дорад, кадом модда кам дорад? Масалан, алюминий дар ин ҷо аз ҳама кам муқоимати хос дорад, мо истифода мебарем, яъне ки муқоимат кам бошад.
و از همین سبب ما کم талаф медиҳем қувваи электрикиро. Агар чанд қайки муқоимати хос муқоимат кам бошад агар, мо ҳамқа ҷараёни электрикиро аз як нуқта ба нуқтаи дигар беталаф бурда расонда метавонем. Хуб, дар машқи 259 мо бо шумо чиро интихоб мекунем? Ҷавоби А-ро, яъне ки алюминий. Мегузарем ба машқи 260. дар вақти кори лабораторӣ талаба барои чен кардани қувваи ҷараёни электрикӣ дар занҷири электрикӣ кадом асбобро метавонад истифода барад? Яъне ки барои чен кардани қувваи электрикӣ ин ҳаст амперметр. Бояд инро донед. Мо амперметр истифода мебарем барои чен кардани қувваи электрикӣ. Хуб, машқи 261. дар вақти кори лабораторӣ талаба барои танзим даровардани қувваи ҷараёни электрикӣ дар занҷири электрӣ кадом асбобро бояд истифода барад? барои танзим даровардан ин ҳаст реостат. Реостатро чӣ кор мекунад? Талаба истифода мебарад. Хуб, мегузарем ба машқи 262. дар машқи 262 гуфта шудааст ки мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд мо барои сохтани спирали плиткаи манқали манқал мешавад плита электрикӣ бояд интихоб кунад. Кадом моддаро ӯ бояд интихоб кунад? бинед ки дар ин ҷо бояд аз ҳама муқоимати хос бояд дар плитаи электрикӣ зиёд бошад, чунки вақте ки муқоимат зиёд бошад агар гармӣ ҳамон қадар зиёд хориҷ мешавад ва барои плита бояд мо гармии бисёрро чӣ кор кунем? Дарёфт намоем. Аз қувваи электрикӣ бояд мо чӣ кунем? Аз энергияи туғритараш агар гӯем, дурусттарашро гӯем, аз энергияи электрикӣ мо бояд энергияи гармиро ҳосил кунем. аз ҳамин сабаб мо аз ҳама кадом моддае ки муқоимати хоси зиёд дорад, мо ҳамон моддаро истифода мебарем. Ва ин ҳаст дар ҷониби мо варианти Б ва нихромро мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. дар машқи 263 талаба барои чен кардани шиддати электрикӣ дар лампаҳо бояд кадом асбобро интихоб кунад ва чӣ тавр онро ба лампаҳо пайваст кунад? яъне ки бояд мо шиддати электрикиро муайян кунем, яъне ки ӯ воҳидаш вольт мебошад. Дар ин ҷо мо бояд вольтметрро гирем. Вольтметрро ҳама вақт мо чӣ гуна пайваст мекунем? Ҳама вақт параллелӣ пайваст мекунем. яъне ки ин мешавад ҷавоби С. Амперметрро мо пай дар пай пайваст мекунем. Вольтметрро бошад агар параллел пайваст мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 264. мувофиқи додаҳои ҷадвал талаба бояд моддаеро барои сохтани симҳои васлкунандаи дар занҷири электрикӣ интихоб кунад. Кадом моддаро бояд интихоб кунад? яъне ки боз низ мо кадом моддаро гирем? Аз ҳамае ки муқоимати хоси кам дорад, мо бояд ҳамон моддаро интихоб кунем, чунки муқоимат бояд кам шавад ва талафи ҷараён аз ин сабаб мо метавонем ки талафи ҷараёнро чӣ кунем? Кам кунем. ва дар ин ҷо ҷавоби С, яъне ки мис то'г'ри мегирад. Мисро мо пайваст мекунем барои ки он муқоимати хело ҳам кам дорад ва талафи ҷараёни электрикӣ кам мешавад. мегузарем ба машқи 265. дар вақти кори лабораторӣ талаба барои чен кардани шиддати электрикӣ дар лампа кадом асбобро метавонад истифода барад? яъне ки бояд мо шиддати электрикиро чӣ кунем? Муайян созем ва ӯ ҳаст ва ҷавоби Б вольтметр мебошад. Вольтметрро истифода мебарем. мегузарем ба машқи 266. дар машқи 266 оварда шудааст ки графики вобастагии қувваи ҷараёни электрикӣ аз шиддати электрикӣ барои нуқил нишон дода шудааст. Муқоимати электрикии нуқил чӣ қадар аст? яъне ки мо формула дорем И баробари U тақсими R. хуб, қонуни Ом аст барои занҷир. хуб, барои қитъаи занҷир. хуб, мо чӣ кор мекунем? аз ин қонун истифода мебарем. хуб, мо бояд дар ин ҷо муқоимати электрикиро чӣ кор кунем? ёбем. R мешавад баробар U тақсими И. хуб, мемонем агар Уи мо 30 вольт бошад агар И мо ба чанд баробар мешавад? Ба 0.03. агар мо инро ба 100 зарб кунем агар дар ин ҷо 2 0 мешавад
و 3000 تقسیم 3 این می شود چند هزار؟ هزار اوم است. یعنی که هزار اوم چی دارد؟ مقاومت دارد. در مشق 266 و جواب آ رو چیکار میکنیم؟ انتخاب میکنیم. میگذاریم به مشق 267. خب میگذاریم با مشق 267. در گрафик вобастагии қувваи ҷараён аз шиддат барои се нуқил тасвир ёфтааст. Муқоимати нуқили Б чӣ қадар аст? Яъне ки муқоимати нуқили Б-ро низ мо меёбем бо чунин формулае ки мо истифода бурдем дар ин машқ. Хоб муқоимат аст R баробар У тақсими И. Уи мо дар нуқили Б 2 ҳаст. 2 вольт тақсими чанд аст? 2 вольт тақсими 0.4 ампер мешавад. Бинем бо 10 зарб кунем, агар ин мешавад чанд? 5 ом. хоб 5 ом мешавад. Ва 5 омро яъне ки ҷавоби Д-ро чикор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. мегузарем ба машқи 268. дар мақали электрикии омӯзишӣ навишта шудааст 50 ом ва 0.9 ампер. Талаба манқалро ба кадом шабакаи шиддатдор бояд пайваст кунад, то ки манқал мӯътадил кор кунад? Яъне ки боз аз ҳамин формула истифода мебарем. Бояд мо шиддатро ёбем. Аз ин ҷо агар мо шиддатро ёбем, У мешавад баробари R зарби И. хоб яъне ки 50 мешавад зарби 0.9 ва ин мешавад 45 вольт. хоб ва ҷавоби С-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. дар машқи 269 дар расм графикои вобастагии қувваи ҷараён аз шиддат барои нуқилҳо дода шудааст. Муқоимати кадом нуқил аз ҳама зиёдтар аст? Бинед ки агар аз ҳама ки қувваи ҷараён кам бошад, агар бо зиёдшавии шиддат агар қувваи ҷараён кам бошад, агар дар ҳамон нуқил муқоимат зиёд аст. Масалан мегирем дар нуқили чаҳорумро, яъне ки дар ин ҷо 10 вольт аст. хоб боз ҳамон формуларо истифода мебарем. У тақсими И, яъне ки дар ин ҷо 10 вольт аст. Дар 10 вольт қувваи ҷараён баробар аст ба чанд? Ба 0.03. ба 0.03 баробар аст. ва агар мо ёбем, агар дар ин ҷо чанд мешавад? хоб биёед тамхел мемонем ва муқоиса мекунем бо нуқили С. ин буд нуқили 4. интар мемонем ва бо нуқили С чӣ мекунем? муқоиса мекунем ва дар 10 вольт дар ин ҷо бошад, агар чанд мешавад? 0.05 ампер. хоб 0.05 ампер. Яъне бинед ки дар ин ҷо муқоимат зиёд мешавад. хоб биёед меёбем 10 тақсими 0.03 чанд мешавад? Яъне ки 10 тақсим кунем ба 0.03 мешавад 333 дар ин ҷо. 333 ом мешавад ва дар ин ҷо бошад, агар 10 тақсими 0.05 мешавад 200 ом. 200 ом яъне ки дар ин ҷо чӣ аст? Муқоимат зиёд аст. Муқоимат зиёд аст ва ҷавоби 4ро интихоб мекунем, яъне ки варианти Б-ро. мегузарем ба машқи 270. кадом асбоб дар занҷири электрикӣ манбаи ҷараёни электрикӣ мебошад? Ин нишондоди рақами С мебошад, яъне ки ин батарея ҳаст. Батарея ё манбаи ҷараён мебошад. ва дар ин ҷо Д-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем, яъне ки расмаки С-ро. хоб дар ин ҷо мегузарем ба машқи 271. графикои вобастагии қувваи ҷараён аз шиддат барои нуқилҳо нишон дода шудаанд. Муқоимати нуқили дуюм чӣ қадар аст? аз муқоимати нуқили дуюмро агар мо ёбем, яъне ки дар 8 вольт мо чанд дорем? Дар 8 вольт 0.08 ампер. агар мо муқоиматро ёбем, агар дар машқи 271 R баробар ҳаст ба U тақсими И. дар 8 вольт мо дорем
چند 008 ампер. خب 008 ампер дорем ва пусто зарф кунем агар 800 тақсими 8 меояд ва ин мешавад 100 ом. хоб 100 ом мешавад ва ҷавоби D-ро бо ҳамроҳи шумо дар машқи 271 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 272. даваки реостатро ба кадом нуқта бояд кушонем, то ки амперметр қувваи ҷараёни электрикии максималиро нишон диҳад. яъне ки бояд мо кам кунем. агар кам кунем муқоимати реостатро, бояд мо ба 1 ом ба 1 ом мумкин аст ба 1 ом инҷо дар ом дода шудааст ё бо ягон воҳиди дигар. хоб мо мегирем ки ба 1 ом. агар чанд қадр ки мо муқоиматро дар ин ҷо кам кунем, ҳамон қадар чӣ ҷараёни электрикӣ қувваи ҷараёни электрикӣ зиёд мешавад. агар зиёд кунем агар қувваи ҷараёни электрикӣ кам мешавад ва бояд мо ба самти як чӣ кунем, кӯчиш кунем ва ҷавоби D-ро дар ин ҷо мо интихоб мекунем. вақте ки мо ба самти як кӯчиш кардем, қувваи ҷараёни электрикӣ максималӣ мешавад. дар занҷир дар машқи 273 омадааст даваки реостатро ба кадом нуқта бояд кушонем, то ки амперметр қувваи ҷараёни электрикии камтаринро нишон диҳад. биёед дар ин ҷо худтон фикр кунед, метавонед ҷавобро баъдан дар коммент нависед. мегузарем ба машқи 274. даваки реостатро ба кадом нуқта бояд кушонем, то ки лампаи L равшантар сӯзад. яъне ки бояд мо чӣ кор кунем, муқоиматро кам кунем. муқоиматро кам кардем, ҳамон қадар қувваи ҷараён зиёд мешавад ва ҳамон қадар лампа афзунтар мешавад, яъне ки равшантар мешавад. ва ҷавоби А-ро дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем, интихоб мекунем. дар ин ҷо ҷавоби А ҳаст. мегузарем ба машқи 275. графики вобастагии қувваи ҷараёни электрикӣ аз шиддати электрикӣ барои нуқил нишон дода шудааст. ҳангоми 40 волт будани шиддат қувваи ҷараёни электрикӣ дар нуқил чанд аст? яъне ки агар дар ин ҷо 40 бошад агар қувваи электрикӣ ба 004 ампер баробар аст ва 004 ампер ин ҳаст дар ҷавоби С. ҷавоби С-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 276. дар манқали электрикӣ навишта шудааст 50 ом 22 ампер. талаба манқалро ба кадом шабакаи шиддатдор бояд пайваст кунад ки то манқал мӯътадил кор кунад? яъне ки бояд мо ӯро ёбем. хоб дар ин ҷо ӯ мешавад баробар R зарби қувваи ҷараён, ин ҳаст баробар 50 ом хоб зарби 22. 50 яъне ки 22 мешавад зарби 5 ва ин мешавад ба чанд, ба 110 волт. хоб ин мешавад ба 110 волт ва ҷавоби Б-ро чӣ кор мекунем, интихоб мекунем. 110 волт. хоб ва ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 277. дар машқи 277 оварда шудааст ки ҳангоми дар ин ҷо сурат дорад, ҳангоми ба шабакаи шиддат 8 пайваст кардани лампаи рӯи мизӣ қувваи ҷараён дар мояки тафсуниши лампа чӣ қадар мешавад? муқоимати электрикии мояки тафсуниши лампа 110 ом аст. хоб мо бояд чиро бибинем қувваи ҷараёнро. хоб қувваи ҷараён чӣ гуна мешавад? машқи 277. қувваи ҷараён баробар мешавад ба U тақсими R. U-ро медонем 220, R-ро медонем 110. ва ин баробар мешавад ба 2 ампер. хоб ва 2 амперро дар ҷавоби А интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 278. графики вобастагии қувваи ҷараён электрикӣ аз шиддати электрикӣ барои нуқил нишон дода шудааст. қувваи ҷараён дар нуқил ҳангоми 60 волт будани шиддат аз қувваи ҷараёни ҳангоми 20 волт будани шиддат чанд маротиба зиёд аст. яъне ки қувваи ҷараён ин ҳаст И баробари ҳусайн формулаҳа U тақсими R, яъне ки мутаносиби роста аст қувваи ҷараён ба шиддат ва аз ин ҷо метавонем гуфта ки U2 тақсими U1 яъне ки мешавад 60 тақсими 20
این می شود 3. چونکه اینها متناسبند با این میتونیم گفت که 3 مرتبه چی است قوه جریان نیست زیادتر است از هنگام 60 ولت بودن نظر به بودن 20 ولت. بعد جواب سی رو چیکار میکنیم؟ در مشق 178 انتخاب میکنیم. میگذاریم به مشق 179. در مقال الکتریکی نوشته شده است 100 اوم 2 امپر. طلبه منقل رو به کدام شبکه شیدتدار پیوست کند که تا که منقل معتدل کار کند. بیایید در اینجا پلیس میمونیم. میتوانید جوابتون رو در کامنت نویسید و میگذاریم با همراهی شما با مشق 180. لامپ میزی مقاومت الکتریکی 880 اوم رو موافق با قوه جریان الکتریکی 0.25 امپر ساخته شده است. لامپ رو باید به کدام شدت پیوست کنیم تا که لامپ معتدل کار کند. یعنی که از اینجا ما باید او رو یابیم. خب او برابر است ما میدونیم R ضرب E. R ما میشود 880 ضرب میشود با 0.25. خب 880 ضرب 0.25 می شود 220 ولت. خب 220 ولت می شود و ما جواب R رو با همراه شما چیکار میکنیم؟ انتخاب میکنیم. میگذاریم با مشق 181. منقل مقاومت الکتریکی 440 اوم موافق با قوه جریان الکتریکی 0.5 امپر ساخته شده است. برای اینکه منقل معتدل کار کند اون رو با شبکه شدت الکتریکش چقدر باید پیوست کنیم. یعنی که همین فرمول رو استفاده میبریم و میبینیم پلیس میمونیم و این مسئله رو نیست در کامنت نویسید چند حاصل میشود از شما. میگذاریم با مشق 182. هنگامی با منبع شدت 8 اومی پیوست کردن اسپیرال منقل پلیت الکتریکی جریان الکتریکی قوهش 2 امپر میگذارد. مقاومت الکتریکی اسپیرال چقدر است؟ یعنی که در اینجا تنها مقاومت رو یافتن لازم است. مقاومت برابر است او تقسیم ای و این برابر می شود 220. چگونه که در رسم داده شده است تقسیم 2 این می شود 110 چی اوم. 110 اوم می شود و جوابی آ رو انتخاب میکنیم. میگذاریم با مشق 183. اگر طلبه به نوبت همه لامپ‌ها رو به شبکه پیوست کند در کدام لامپ قوه جریان الکتریکی از همه کمتر می شود؟ یعنی که اگر چقدری که مقاومت زیاد باشد قوه جریان همقدر چی می شود؟ کم می شود. و 36 اوم این در چهارم است و جوابی د رو با همراه شما انتخاب میکنیم. یعنی که چقدر مقاومت زیاد باشد قوه جریان چی می شود؟ همقدر کم می شود. این رو در خاطر گیرید. خب میگذاریم با مشق 184. مقاومت الکتریکی مویک تصفیه لامپ بودیم در مشق 184. مقاومت الکتریکی مویک تصفیه لامپ روی میزی 55 اوم و قوه جریان اوم موافق با 4 امپر می باشد. شدت شبکه‌ای که لامپ رو با آن پیوست کنیم چقدر باید باشد؟ یعنی که او رو میبینیم او برابر است ما میدونیم یک خیلی فرموله ها رو ما چیکار میکنیم استفاده میبریم ای ضرب ار یعنی که 55 میشود ضرب 4 چند میشود 220 اوم یعنی که او رو میبینیم میشود 20 ولت 220 ولت این جواب دی است. جواب دی رو چیکار میکنیم انتخاب میکنیم در مشق 184. میگذاریم با مشق 185. مقاومت الیمنت گرم کننده چوینیک الکتریکی 44 اوم می باشد. اگر چوینیک رو با منبع شدت 8 اومی پیوست کنیم قوه جریان الکتریکی چقدر می شود؟ پیما باز این فرمول رو استفاده میبریم و میبینیم پلیس میمونیم و در کامنت نویسید که چند از شما حاصل شد. میگذاریم با مشق 186. اگر طلبه به نوبت همه لامپ ها رو به شبکه پیوست کند در کدام لامپ قوه جریان الکتریکی از همه زیادتر می شود؟ یعنی که از همه که مقاومت کم باشدگر از در همونجا چی می شود؟ قوه جریان زیاد می شود و می بینیم که در وریانت
муқоимат аз ҳама кам аст ва ҷараён аз ҳама дар он ҷо чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Мегузарем ба машқи 287. Тавонои чойник электрикӣ ба чунин миқдорват баробар мебошад. Ҳангоми ба шабакаи шиддаташ доимӣ пайваст кардани қувваи ҷараён дар спирали чойник чӣ қадар хоҳад шуд? Қувваи ҷараён яъне ки чӣ қадар мешавад? Мо дорем тавонои электрикӣ баробар аст ба U зарби I. Мо аз ин ҷо бояд чиро ёбем? Қувваи ҷараёнро. Хоб, қувваи ҷараён мешавад I баробари P тақсими U. P мо 1100 аст, тақсими 220 мешавад. Хоб, тақсими 220 ки шуд, ин мешавад баробари 5 ампер. 5 ампер метавонед ки бадмаъруф чӣ кунед? Санҷед ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 288. Дар вақти пайваст кардани калиди К амперметр қувваи ҷараёни I баробари 0,1 амперро нишон дод. Волтметр чӣ қадар шиддатро нишон медиҳад? Яъне ки бинед ки ҳамвақт волтметр параллел пайваст мешавад ва амперметр бошад агар пай дар пай пайваст мешавад. Яъне ки пай дар пай ҳастем ва волтметр параллел ба лампочка пайваст шудааст. Яъне ки мо медонем P баробари дар ин ҷо тавонои лампочка 3 ватт мебошад. Қувваи ҷараён баробар аст ба 0,1 ампер. Хуб, мо бояд волтметр чанд волтро нишон медиҳад, мо бояд ёбем. Яъне ки бояд мо Уро ёбем. У баробар аст ба P тақсими I. Мемонем ва ҳисоб мекунем, яъне ки 3 тақсим мешавад ба 0,1 ва ин баробари 30 волт мешавад. 30 волт мешавад ва ҷавоби B-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Хуб, ҷавоби B-ро интихоб кардем. Мегузарем ба машқи 289. Дар машқи 289 дода шудааст дар занҷир ду ноқили пай дар пай васл кардаанд. Шиддати электрикӣ дар ноқили якум 2 волт мебошад, дар ноқили дуюм 3 волт аст. Шиддати электрикии пурраи дар симҳои ҷараёнгузаронро муайян кунед. Яъне ки ноқили якум аст дар ин ҷо ва ноқили дуюм аст. Хуб, U1 аст ва U2. U1 ба мо 2 волт аст ва U2 3 волт аст. Вақте ки пай дар пай бошад, пай дар пай васл карда шуда бошад агар, барои ёфтани шиддати электрикии умумӣ ё пурра мо ин уҳоро чӣ кор мекунем? Пурра мо ҷамъ мекунем. U1 ҷамъи U2 мешавад ва ин мешавад 5 волт. 5 волт дар ҷавоби C аст. Мо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 290. Талаба ба батареяи занҷир лампаҳои электрикии яххеларо пайваст намуд. Яъне ки лампаҳои яххела муқоиматашон низ чӣ бояд яххела бошад? Қувваи ҷараёни электрикӣ дар лампа 0,2 ампер баробар аст. Қувваи ҷараёни I2 ва I3ро дар лампаҳои L2 ва L3 муайян кунед. Бинед ки агар мо пай дар пай пайваст кунем лампаҳоро, бо чунин тарз нишон медиҳем дар схемаи электрикии лампаҳоро. Бинед ки агар мо пай дар пай пайваст кунем лампаҳоро дар пай ҳама вақт қувваи ҷараён дар ин ҷо ҷараёни 1, ҷараёни 2, қувваи ҷараёни 3, қувваи ҷараёни 4 ё ҷараёнҳа, инҳо ҳамашон бо ҳамдигар чӣ ҳастанд? Баробар ҳастанд. Ва дар ин ҷо аз якум агар ба 0,2 баробар бошад, агар аз 2, 3, 4 ва ғайраҳо низ ба 0,2 ампер баробар мешавад ва ҷавоби B-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 291. Дар занҷир ду ноқил пай дар пай пайваст карда шудаанд. Шиддати электрикӣ дар ноқили якум 2 волт аст. Агар шиддати электрикии пурраи симҳои ҷараёнгузарон 5 волт бошад, шиддати U2-ро ёбед. Мо медонем ки U умумӣ дар пай пайваст ин баробар аст ба U1 ҷамъи U2. Мо дар ин ҷо бояд U2-ро ёбем. Аз ин ҷо мешавад 5 минус 2 ин баробари 3 волт аст. Ва ҷавоби B-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 292. Талаба ба батареяи
занҷир резисторҳои яхелоро пайваст намуд. Қувваи ҷараёни электрикӣ дар резистори якум 0,1 ампер мебошад. Қувваи ҷараёни И2-ро дар резистори дуюм меёбед. Яъне ки бинед ки онҳо низ чӣ гуна ҳастанд? Пай дар пай пайваст шуда ҳастанд. Ва агар пай дар пай пайваст боштагар, қувваи ҷараён ҳам дар резистори якум, ҳам дар резистори дуюм чӣ гуна мемонад? Доимӣ мемонад. Ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 293. Талаба бо батареяи занҷири лампаҳои электрикии яхелоро пайваст намуд. Шиддати электрикии пурра дар занҷир 12 волт аст. Дар лампаи L1 шиддат 4 волт аст. Шиддати U2 ва U3-ро дар лампаҳои L2 ва L3 чӣ қадар аст? Яъне ки мо бояд фаҳмем ки вақте ки пай дар пай боштагар, уҳо чӣ мешаванд? Уҳо ҷамъ мешаванд. Яъне ки У баробар аст, Уи умумӣ баробар аст ба У1 ҷамъи У2 ҷамъи У3. У1-ро медонем, У-ро медонем ва менависем дар инҷо 12 баробар аст ба 4 волт ҷамъи У2 ҷамъи У3. Хоб, ва дар инҷо бинед ки 4 ҳаст. Агар У2 ҷамъи У3-ро ёбем, агар ин мешавад 12 минуси 8, ин мешавад 8. Яъне ки 4 ҷамъи 4 онҳо лампаҳо якхела ҳастанд ва дар инҷо метавонем гуфта ки 4 ҷамъи 4 ин баробари 8 аст. Яъне ки шиддати лампаҳои L2 ва L3 ба 4 волтӣ баробар мебошанд. Ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 294. Машқи 294 аст ба мо. Дар занҷири электрӣ ду лампа пай дар пай пайваст шудаанд. Шиддати электрикии пурра дар симҳои ҷараёнгузарон 6 волт аст. Яъне ки пай дар пай аст дар инҷо. Агар шиддат дар лампаи дуюм 4 волт бошад, шиддати электрикии У1 дар лампаи якум чӣ қадар аст? Яъне ки агар пай дар пай боштагар, мо медонем У ҳаст баробар У1 ҷамъи У2. Аз инҷо мо чӣ кор мекунем? У1-ро меёбем. У1 баробар аст У минуси У2 мешавад. Яъне ки 6 минуси 4 мешавад 2 волт. 2 волт аст ва мо ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. 295 савол. Машқ. 295 машқ. Агар аз занҷири электрикӣ ҷараёни электрикии худаш 0,1 ампер ҷорӣ бошад, шиддат дар резистори L1 чӣ қадар аст? Бинед ки дар инҷо қувваи ҷараён якхела ҳаст. Хоб, мо бояд чиро ёбем? Шиддатро ёбем. Қувваи ҷараёни якхела ҳаст. Мо бояд ба R1 чиро ёбем? Шиддатро ёбем. R1 U1 дорад ва И мешавад зарби чӣ? Зарби R. Хоб, ин аст баробар ба R1. И мо ҳаст 0,1 зарби R1 4 ва ин мешавад 0,4 волт. Хоб, ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 296. Дар шабакаи равшандиҳандаи ҳуҷра ду лампаи муқоимати электрияшон гуногун параллел пайвастанд. Яъне ки параллел дар инҷо пайвастанд. Аз хотир набаред. Хоб, қувваи ҷараёни электрикӣ дар лампаи якум 0,2 ампер аст ва дар лампаи дуюм 0,4 ампер аст. Қувваи ҷараёни электрикии умумиро дар симҳои ҷараёнгузар муайян кунед. Яъне ки вақте ки мо дар параллел агар муайян кунем, дар инҷо боштагар иҳо чӣ мешаванд? Қувваи ҷараён ҷамъ мешавад. Ва ин ҳаст 0,2 ҷамъи 0,4 ин баробари 0,6 мешавад. Яъне ки агар дар параллел боштагар, мо иҳоро ҷамъ мекунем. Агар пай дар пай боштагар, мо уҳоро ҷамъ мекунем. Ин манамин як чизи важни қисми электрикӣ мебошад дар физика. Мегузарем ба машқи 297. Ба шабакаи равшандиҳандаи ҳуҷраи ду лампаи муқоимати электрикияшон гуногун параллел пайваст шуданд. Қувваи ҷараёни электрикӣ дар лампаи якум 0,1 ампер аст. Агар қувваи ҷараёни умумии симҳои ҷараёнгузар 0,5 боштагар, қувваи ҷараёни И2-ро дар лампаи дуюм
муайян кунед ва ин чӣ қадар аст. Хуб, мо медонем и умиро ва и дуро агар ёбем, агар и ду мешавад баробар и минуси и як. Хуб, мешавад баробар аз 0,501 гирем, агар ин меомад 4 ампер. Ва ҷавоби биро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем, интихоб мекунем дар ин машқ. Мегузарем ба машқи 298. Мегузарем ба машқи 298. Дар занҷири электрикӣ ду резистор параллел пайваст шудаанд. Яъне ки параллел. Хуб, ду резистор. Қувваи ҷараёни электрикии умумии дар симҳои ҷараёнбар 0,6 ампер аст. Агар қувваи ҷараён дар резистори дуюм 0,2 ампер бошад, агар қувваи ҷараён дар резистори якум чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳам параллел, мо бояд и якро ёбем. И як мешавад баробар и минуси и ду. Хуб, ва аз 0,6 минус мекунем мо чандро? 0,2-ро. Яъне мешавад 0,4 ампер. Хуб, дар машқи 298 низ 0,4 ампер мешавад ва ҷавоби биро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Яъне ки дар ин ҷо низ ҷавоби би ба мо туғри мегирад. Хуб, дар ҳамин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо ин дарсро ба поён мерасонем. Хайр, то дарсҳои дигар.